Надорад. Ту дар ватани худ никтоӣ, тара мебаранд, любой подставить мекунанд, мешунанд, мекушанд, любой корро мекунанд. Бо дар инҷа гуфтеси, ки мара ҳурмат намекунанд. Ту аввал қадри худа дар дури ватан, агар мо якдигар фаҳмӣ накунем, дар дури ватан қадр надошта бошем байни миллати худмон, ку моро ҳеч ки ҳурмат намекунанд. И тема, и темаи дар кор нест. Вақте ки о диктатора байн бурдӣ, тогда ба и корро решать мешавад байни чо. Алмаз бародар, где-то 5-10 минут, дақиқа пас гуфтӣ, ки мо ҳамин тарафтан бигирам, мухолифое, ки дар ҳамин барнома гап задистиянд, ай ҳамин барнома мераванд, мераванд, баъд як сол, 2 сол, 3 сол пас. Гапи худат буд. То есть ты даёшь, мисол, ту аёл фаҳмондеси, ки ҳамин рафтан бигирам, ман ҳамин барнома меравам, меравам. Ҳамин гапи шумо ҳамитай? Я, бародари азиз, намешавад, ки 100 сол мубориза бубарӣ. Бача, мо ин қара бурдан, зиндон кардан, ин қамуна куштан, ин қай дига мо дарбадар. Агар хезем, ҳамакаса ягон кор кунем, биёй хезе кунем. Карданӣ набоше, ягон кас тарафдор набоша, бурои мо ҳам қафои зиндагиму. Ман ҳамин орзу доштам, ки зиндагим хуб бошад. Мана зиндагим хуб. Не, бародар, бе, бародар, бе, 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 Алмаз бародар, мефаҳмам, барномаи хита, мисол, ведущий ту, мисол, полный дар дасти хитай барнома. Кадомере ки мефорад, аввал овоз метӣ, кадом намефорад, мисол, сирш мекунӣ. Баром мефаҳмам, бахшиш, гӯш кун. Нав гапи хида дар ҳамин ҷо 5-10 дақиқа гуфта буде, ки ман ҳар як шаҳру ноҳияи Тоҷикистон якта якта одам дорум. Ба гапи хидат буд. То есть бо одам кофтестан, гуфтӣ, ки ҳаст чанд нафар ҳастай, ҳар як чанд нафар. Вақте ки дар байни се, чор, 5 сол, 4 сол, 5 сол камаш як 500 ҳазор, ҳазор, 2000 одам ҷамъ кардӣ, в итоге ти барномаата, мисол, ҳамин иштироки кардани хита, пеш рафтан мепартои, мерои, мера ҳамин байн, баъд чӣ меша? Худат ба даи худ гуфтӣ, ки ҳамин ки рафтан бигирад, мо ҳамин ки рафтан бигирад, мо ҳамин барнома мероем, мерем. Ту одам бедор кардестиву, либо ту худ дар худ гарантия надодести, ки ҳамин кори ма 100% меша, намеша. Худ ай худ уверен нест. Худ Рамазона, бародар азиз, бимонам, гап ма бугум. Мегӯм, ки то Рамазона ман гарантия метиҳам, ки агар як нафарӣ ай ҳар шаҳр, ноҳия буброя, ман коре мекунам, ки номи мо дар таърих мемонад. Бародар Алмаз, бародар Алмаз, мефаҳмам. Роҳи инқилоб ба гуфтан, роҳи инқилоб ба гуфтан ҳар як бесаводу басаводу колхозу подавон мега. Инқилоб кардан ку ба як ду одам намеша. Инқилоб кардан камуштай 200, 300 ҳазор халқ ҷамъ шава, ки ба он шарте, ки бояд бишапи калапӯст. И хеле сказкаву хеле чоқити намеша. Э, бача, агар 10 000 бихезам, 10 000 уничтожать мекунад, мефаҳмӣ? И кори осон неста. Ҳар як одаме, ки дар ин роҳ хезонди, ту бояд ответственный бошӣ. Пага одамо, ки айтим яч яч требует мекунанд, фаҳмидӣ? Бо гуфтестам, ин кори осон неста. Гуфта шудам, ки ёл нигаҳ кун, ман як нафарӣ гуфта шудам, ки як коре мекунанд, ки ҳамун мардуми ҳамун Тоҷикистон ба хабар мешавад. Ман фаҳмидум, бародар, бародар Алмаз, ман фаҳмидум. Далеко, мисол, мо одами бесавод, тупой нестем. Мо ҳи барномаро тамошо мекунем, мефаҳмам. Худат нав худат гуфтӣ, ки ҳамин хе рафтан бигирад, течение 2 сол, 3 сол, 1,5 сол пас ҳама мерояд, ин барномаош мерава, ба сари зиндагиш мешавад. Вақте ҳамин раҳ, вақте ҳамин раҳа қапиди, ҳамин раҳ дарафти, бародар, ҳамин раҳ дарафти, до конца бира наметонӣ, накӯ. Худ ба даи худ гуфтеси, ки ҳамин рафтан бигирад, ҳама ин барнома мерояд, дига барнома намекунад. Дорум, вақте ки одам қатъи ман набоша, ман худам тоқа намерам. Ман як зиндонӣ дорам, басай. Уна одамое, ки надоранд зиндонӣ, марҳамат, бирая, якча зиндон кунад, баъд мефаҳмам. Ман зиндонӣ дорам. Гап дар вай нест, ки ҳар як кас, ҳар як кас, гап дар вай нест, ки як кас зиндонӣ боша, не. Итак, дар не, ман фаҳмидум, итари бигем, ки як одам дард дора, алам дора, меброя, мубориза мебара. Вақте ки мебина, ки мардум намехеза, ягон кор намекунад, мега: «Таваккалтон ба Худо», мезана, мера. Манам як барномаи хидмат дорам. То рӯзи муайяна мардум агар дастгирӣ кард, хуш ба ҳолшон, накард. Як савол тим, бародар, мумкин? Ягон мушкилӣ нест. Бародар Алмаз, як савол тим. Як дақиқа. 1000 мухолифи дигар бире, пайравӣ кардан бигире. Гурӯҳи 24-ай, Наҳзатай, Паймонай, Додоҷонай, Партизанай, 1000 ҳизбу гурӯҳай. Кадимет ки мехоҳем, марҳамат, бире. Фикри назартонро биге, бире қатишон суҳбат бикуне. Мефоратон бире инқилоб бикуне, намефоратон накуне. Ман барномаи хидма дорам то рӯзи муайяна. Агар мардум дастгирӣ бикуна, мо бе мардум ҳеч каем. Агар мардум дастгирӣ кард, ман як коре мекунам, ки бар ҳамин соли ҳамин наврӯзиро, ки номи мо дар таърих мемонад. Ман як чиза мегӯм, ки барои ном дар таърих мондан, ки Раҳмонова чӣ сарнагум мекунем, биёе бикунем мардум. Вақте ки бинам, ки мардум намехоҳа ин чиза, таваккалтон ба Худо, ягон мушкилӣ нест, мерем ай қафои зиндагимон. Хоб, бифармо, бародар. И бародара чӣ гуфтанӣ буд ку, ҳам саволша, гапша гап занам. Мақсад, бародар, ина ҳар ноҳияҳо мегӯй, ҳар ноҳияу шаҳрҳо я нафарӣ боша, бигзор ҳама ҳамира агар ҷамъ кунӣ, 100 одам намешавад, бародар. И ягон ролам бозӣ карда намешавад ба ин қадар. Шумо наоборот яборам хароб мекунед. Алмаз бародар, дигар як нафарӣ не, иҷо як нафар бо 100 нафари дига мешхеза як ноҳия. И фаҳмондеста, ки то есть ҳар ноҳия бихезан ҳазортаи, 2000таи, фаҳмидӣ? Як то есть, бародар, и фаҳмондеста, ки мисол бедор мешава. Ҳамун мисол намегирем, деҳаи мо, қишлоқи мо бедор мешава. Ман вақте ки чанд сол дар Тоҷикистон набудам, бародар, рафтам, вақте ки биромадум аюҷа соли 2018, мардум ҳама эмомалипараст буд. Ба худо, инам хеле гуд, як эфирш мешид, ҳама медавид, ҳама чиза мепартофтанд, эфири ҳами ахмақа тамошо мекарданд. Соли 2022 вақте ки ман ҳамун қишлоқмон рафтам, ҷои Раҳмонова кинои туркӣ гирифтагия. Ҳеҷ када қадр надора ҳам одам. Шумо, бародар, дар ҳама ҷо читона расондагиен, парвоиша накунен. Просто мардуми мо да як чизе дар корае, ки дух, дух бития, ҳамуда дух бития, фаҳмидӣ, бародар? Ҳар хонавода медонад, ки Раҳмонов чӣ хелие, кофири ахмақай, чӣ залал расондагия, бародар. Просто як ранге, ки як бомбае ку, ҳамура бояд симша биканӣ, граната ки симша биканӣ, бикафа. Ҳамин мардум ҳам хел чиз дар корай, бояд ҷонаш намиҷа бия, баъду мардум бихеза. Ҳамин хел чиз мода намераса, бародар. Ман то Кулоб, то бисёр ҷоҳора, бародар, то Кулоб, то бисёр ҷоҳора, бародар, чандин хонаҳо рафтем, хеш таборо, шиносо рафтагием, бародар. Ҳамаи хонаҳоро медонем, ки ҳамин ҳамаи хонаҳо медонанд уже. Ҳамин Муҳаммад Иқбол ҳам мақсад тамошо мекунанд, Кабирӣ, шумо, ҳамаи шуморо мешиносанд уже, муборизора. Просто як чиз дар кори ҳамида. Ҳамун чиз чия, иша бояд роҳ шавад, ки одамое ки таҷриба доранд дар рӯи мубориза, ҳамво биёванд, бародар. Марҳамат. Бародар, як гап, бахшиш, ман бародаре ки оз нав савол дод, то есть ҳам савол дод, ҳам худаш нақл кард, ҳам худаш фаҳмид. Шумо аз Тоҷикистон 2022 ҳамун ҷо будем, мисол, мисол надорад, ҳамун ҷо будем, гаштем, дидем вазъият чӣ гап ҳаст, чизе нест. Бале. Бояд айдуру бояд кор карда шавад, на айберин, айдуру бояд кор карда шавад. Айдуру худат гуфти ку, яке чиз боша, ки ами халқа бедор кун, айдуру бояд кор шавад, айберин не. Айберин мисол ҳамин қадар бигӣ, одамо мисол яхеш мефаҳманд, яхеш не. Айдуру вақти халқа бедор накарда ку, мисол қинай барои халқа пеш бурдан, халқа бедор кардан. Ана ҳамин охи, бародар, ман қатъи бисёриҳо, мисол ҳамсинфҳои худам гап шиштагӣ, гап задагим, нашоти ҳамин фаҳмондагим, ки ин ҳамин нақшҳо ҳамиян, ҳамин кора кардан дар кор. Мақсад, и одам, мақсад ҳамин Раҳмонова, ҳамаш мефаҳманд, ки ҳо, и хеле хеле одама, ягон кас отказ намекунад, лекин мегӯянд, ки бе ҳамин сармона дар бало намонем. Мақсад, метарсам, бародар, мардум тарс дора, фаҳмидӣ? Иш да иш боварӣ надора. Мо бояд як коре кунем, ки мардум ба якдигар бовар кунад. Ҳамин Раҳмонови ахмақ хест, маҳалчигира Кулоб рафт: «О, кулобиё, шумо намебидем, мо муваффақ намешудем». Бадахшон рафт, ис Хуҷанд рафт, ис ҳамаро қавмгаро кард. Бози бин, ҳамсоя, соседний деҳа ба деҳаш соз намегирад. Нашуд, як масъала мешавад, қатъи и бачаи мо ҷанг карди, хе моро қавмгаро кардагиам, бародар, фаҳмидӣ? Дар 33 сол мо миллат сохта натонистем. Ҳамира мо бояд як кор кунем, ки асосан чиз мо бояд мардума бифаҳмонем, ки мо тоҷикем. Фарқ надорад, ту хуҷандӣ, ту кулобӣ, ту балахшонӣ, та як ҷое ҳасти, нести. Мардум иш ба иш бовар карда наметавонад. Барои ҳамин муборизаи мо тӯлонӣ шидесай, бародар. Ана ки ман ҳамҷа як чиз мехоҳам бигӯм. Нигаҳ кунед, ки боз мегӯяд, ки бояд мардум аз дохил бихезанд. Мардум аз дохил намехезанд, мо бояд худмон сарҷамъ бишем. Мардум, ҳамин мардуме, ки дар Аврупову дар Русияву дар муҳоҷиратем, бояд сарҷамъ бишем, як коре бикунем. Нигаҳ кунед, вақте Али Бедака заданд. Помириё гуфтанд, ки ё ғармиян, ё ки кулобиёш гуфтанд, ки онҳо ғармиян, кор нагирифтанд. Вақте помириёро задан, кулобиёш ҳам на дастгирӣ кард, на ғармиш дастгирӣ кард, на душанбегиш. Сабаб дар чие, ки вақте ки моро ятам на ятам мекушанд, мо ята ята намехезем, пуштибонӣ намекунем. Мо мегӯем, ки Тоҷикистон худаш пушти нохунай, биёем мо як коре бикунем, ки муттаҳид бошем. Мо муттаҳид нестем. Аввале бояд коре мо бикунем, бояд мо муттаҳид бошем. Вақте мо муттаҳид бошем, мо пирӯз мешем. Раҳмонов. Алмаз бародар, як савол. Сабаби асосӣ шама бугум, бародар, сабаби асосӣ шама бугум, бародар. Бародари дигар, худи ҷигарша бридан, мисол, як нафаре набаромад. Бародар, ҳами Алмаз, як савол кун. Алмаз бародар, чанд сол шуд шумо дар ҳамон территорияи Европа, да, мисол, ҳамон ҷо ҳастед, вынужден, ки мисол баҳри ҳама чӣ гузаштен, рафтем. Як гап, мисол, чӣ каре бошу набошу, территория ҳамаро медонӣ, мефаҳмӣ, чӣ гап, чӣ гап неста. Бо чанд қадар одамое ки ҳастанд, халқи тоҷик дар территорияи Европа гашта, зиндагӣ карда, кору боршон бурдистанд. Ту ай хел уверен дорӣ, ки дар ҳамон ҷо ту вақте ки хести ай Европа, чанд одам ҷамъ карда метавонӣ? Дар ҳамин роҳ чанд одам ай Европа ҷамъ карда метавонӣ? Мо ман и Аврупо нигаҳ кунед, ки ман дар Олмонам, дар як ҷое ҳастам, ки як 100-та тоҷика ман мебинам, зиёд надидам, барое ки инҷа тоҷико дар дигар шаҳрҳоам, дар шаҳрҳои калонтар. Ман дар як шаҳри хурдим, где-то як 100, 150 тоҷика аст. Бале, гӯш. 150 тоҷик ман мумкин ҳамин 10 нафараш қатъи гапӣ бошам. Гапӣ бош. Анаки бес, бародар, агар пуст 10, 15, 20 ҳазор тоҷик дар территорияи Германия, Олмон гаштеста, дар ҳамон ҷо бошанд, фарқ дар ҳамон ҷо рафтагӣ бошанд, чӣ кору борда бошанд, набошанд, халқи тоҷик тоҷикай мемонад, правильно? Дар байни 2 сол барномаро бурдести, чанд қадар одам қатъи дар связь буромад? Бисёр нафарро дар Олмон будагиё ман. 100 одам дар связь буромад? Одамои ҳо, на танҳо мухолифо, студентое ҳастанд, ки омодаанд, ки ҳамкорӣ бикунанд, ягон мушкилӣ. Барои аввал, бародар Алмаз, дидӣ, ки дар ҳамун Европам, дар куҷои Америка бошад, тарсончаканд, фаҳмиди? Тарс, тарсончаканд, метарсанд. Одамое ки уверен бошанд, всегда дар связь ҳастанд қатъи мухолифо, қатъи одамое ки ҳамин кору боро пеш бурдестанд. Тарсончакаш беҳад бисёрай. Барои манам айдисти манам ҳеҷ чӣ намеояд, айдисти ӯ одамое ки дар Аврупоан, айдисти ваёрам ҳеҷ чӣ намеояд. Мо бояд як коре бикунем, ки мардума сарҷамъ бикунем. Агар мардум мехоҳад, ки беман ягон кор накунанд, ман омодаам, ки биём, не ки ранги Иззат Амоном накунем. Ана э бародар, қатитем, як амр қатитем ба пеш. Вақте бурдан зиндонш кардан, даже як одам набуромад видео бикунад, ки гӯяд, ки ҳамин Иззат Амон ай Раҳмону бисёр кӯмак кардагия дар Русия. Не, дар пеши посольство, дар пеши посольство ҷамъ шудагӣ будан, ҷамъ шудагӣ будан. Бародари азиз, як дақиқа. Бо даже биромадан, ҳамин Иззати Амони бечорае, ки биромад, дар коронавирус ҳама мардума кӯмак кард, бо биромадан видео кардан, ки как бы Иззат Амон ай оно қарздора. Ана ҳамин чиза ман намехоҳам, бародари азиз. Конкретно агар касоне ки мехоҳанд мубориза бибаранд, марҳамат, ина ман омодаам, ки қасам хӯрдагиам, ки якам нафаре ки Аврупо мерава, ӯ одам манам. Ҳозир ман метавонам, ки фақат барнома кунам, мардум ҷамъ бикунам, рӯзу соатеш, дар майдон мубориза бибарам. Валлоҳе, ки ман якам одаме, ки ҳамин Аврупо мерафтаги. Одам. Садо даста, бародар, садо даста, ҳамаш фаҳмидестем. Бародар Алмаз, ман фаҳмидем, мисол, постараться дорем, машалло, мисол, студия кади, қариб 2 сол шид задести ҳамин чида, бо чанд барномаҳои мухолифои дига биромед, иштирок кардӣ, доду войта. Мисол, ҳама одамое ки мефаҳманд, медонанд чӣ мекунам. Ман мефаҳмам доду войта, аламта, ҳамаша мефаҳмам, бародар, медонам. Ман хаман гуфти чи ки айсарам бисёр чо гузаштагия. Гап дар он аст, ки мо чӣ хел халқа бедор кунем, намедонам. Чӣ хел инам як совет, ина мисол, чӣ хел халқа бедор кунем ба чӣ пул қати ӯ пула мо надорем, бародар. Бародари азиз, пул қати не, инами як нафари ҳар шаҳр ноҳияҳо бироянд. Ман як чиза, як барнома кашидагиам, ҳамун корро мекунанд, ҳамун мардуми тоҷик ҳамаш бедор мешавад, мефаҳманд, ки чӣ гапай. Баъд тасмима мегирам мардум: ё ки мехезем, мубориза мебарем, ё ки дустом наметака, мебуроем, мерем.